Салом алейкум халқ, салом алейкум тамошобино, подписчико, тарафдорои батл, дӯстдорони батл. Ба ҳама якчира хотиррасон карда мебудем ки площадкаи Battle Go полни рост тайёрае ки тайёрае барои гузарондани батлҳои одамое ки желани доранд батл гузаронанд ё ки реперое ки желани батл доранд. Марҳамат реперо, батлеро, касе желани дора, марҳамат ба офиси мо визифтона тиен, да саперники мувофиқ ёфтен, ду тараф ки розӣ шава, мо тайёрем батлҳои шуморо гузаронем. Ҳамин хушхабар бигем доштум ки дар шумо бирасонум, ҳамин хушхабарро расондум. Масъалаи приз, бюджет ва дигараш то қадри имкон гуфтиҳуо ҳалай. Ҳамхе чая гангай катем. Барои ҳамин ҳама каса ба площадкаи Battle Go визифи любое каса қабул мекунем.